салому дуруд ба ҳамаи мухлисони футболи тоҷик. имрӯз дар барномаи чеҳраи наве дар футбол мо дар бораи бозингаре ҳарф мезанем ки масири ӯ аз кӯчаҳои шаҳри Кӯлоби Бостонӣ оғоз шуда то майдонҳои бузург идома ёфтааст. Футболбозе аст ки шарафи тимҳои Локомотив Помир, Гулбук, Равшан, Хатлон, Файзканд ва Моҳиро ба таври арзанда ҳимоя кардааст. Ин футболбоз Авазбек Қамчинов аст. аз кӯдакӣ хеле ба футбол шавқу рағбат доштам ва ҳангоме ки хурд будам рафта ба варзишгоҳ мерафтам ва футболро тамошо мекардам ва орзу мекардам ки футболбози касбӣ шавам. модарам мехост ки ман беҳтарин футболбоз шавам ва аз хурдӣ то ҳозир кӯмаки модарам ба ман хеле хуб расидааст. аввалин мураббии ман дар ҷодаи футбол ин Файзалӣ Раҳмонов аст. як рафиқам дар ҳамон вақт машқ мекард ва дар мактаби мо мехонд ва маро мегуфт ки аваз биё равем машқ кунем. ҳамроҳи ӯ рафтам ва аз ҳамон рӯз рафта машқ кардам ва хеле мураббии хуб аст. мусобиқа мешуд байни мактабҳо ва мо бозӣ кардем ва ба ёдам аст дар як мусобиқаи байни мактабҳо мо сазовори ҷои дуюм гаштем ва финал зарбаҳои пеналти шуд, бозӣ мусовӣ шуд ва дар зарбаҳои силсила зарбаҳои пеналти ман зада натавонистам ва мо ҷои дуюмро гирифтем. гузариш аз майдончаҳои хурди оддии маҳалла ба футболи касбӣ барои ҳар як наврас имтиҳони ҷиддист ва албатта талабот низ бештар мешавад. Авазбек Қамчинов ин роҳро бо боварӣ тай кард ва ҳамаи мушкилиҳоро паси сар гузошт. соли 2015 ӯ аз ҳайати ҷавонони дастаи Равшан ба дастаи Локомотив Помир пайваст. ин на танҳо як шартнома, балки аввалин қадами бузург ба дунёи футболи калон буд. аввалин дастаи ман ин дастаи Локомотив Помир мебошад. маро ба ҳайати мунтахаби наврасони 16-солаҳо даъват карда буданд. ҳамон замон мураббии Зайниддин Раҳимов ва Сафаралӣ Раҳмонов буд. ва ҳамон замон ман аз дубли Равшани Кӯлоб ба Локомотив Помир гузаштам ва як сол бозӣ кардам ва пас он боз дар дастаи Равшан бозӣ кардам. ман фикр мекунам ки дар аввалин соли ки дар Локомотив Помир будам 6-7 гол ба сама расонидам. соли 2016 ба ман таклиф шуд аз дастаи Равшан ва ҳамон вақт ман худам мехондам мактаб миёна, талабаи мактаб будам ва маҷбур будам ки ба Кӯлоб баргашта таҳсиламро давом диҳам. ба ҳамин хотир дастаи Равшани Кӯлобро интихоб кардам. аввалин бозӣ дар ин даста бо дастаи Хайри Ваҳдат буд ки якум даври чемпионат буд. ама бозиро бо ҳисоби 4-0 бохтем дар шаҳри Ваҳдат. баъдан ҳунарнамоӣ хеле хуб кардам ва ман қариб як даври аввал қариб ҳамаи бозиҳо дар ҳайати захиравӣ будам ва дар даври дуюм фикр мекунам ки қариб ки ҳамаи бозиҳо дар ҳайати асосӣ бозӣ кардам. дар охири мавсим даста ҷои нуҳумро гирифт. дар ҳамон мавсим ва дастаи Парвоз ва Равшани Кӯлоб ба Лигаи Якум хариданд. ҳамон замон мавсими баъдӣ ҳам дар дастаи Равшан гузаронидам дар Лигаи Якум. дар нимаи якум дар ҳайати Равшан бозӣ кардам ва дар нимаи дуюм ба ҳайати дастаи Гулбуки Восек пайвастам. тақдири Авазбек бо дастаи Ҳулбуки ноҳияи Восе пайванди нокусастанӣ дорад. инҷо ӯ на танҳо бозингар, балки ба як нишонзани беҳтарин табдил ёфт. мавҷи баланди фаъолияти ӯ ба соли 2020 рост омад, вақте ки ӯ бо задани голҳои пайдарпай унвони беҳтарин бозингари Лигаи Якуми Тоҷикистонро соҳиб шуд.
аммо баргаштам боз ба дастаи ҳулбуки нояб ҳусейн. фикр мекунам ки беҳтарин даврае ки доштам албатта дар ҳаёти дастаи ҳулбук соли 2020 буд ки ман беҳтарин нишонзании Лигаи Якумро гирифтам. соли 2020 фикр мекунам ки дар формаи хуби варзишӣ қарор доштам ва баъдан як каме ҷароҳат бардоштам ва дигар формаи худро барқарор карда натавонистам. Аваз Қамчинов аз дастаи ҳулбук беҳтарин бозингари сол дар Лигаи Якуми мамлакат дониста мешавад. ва тамошобини азиз, бо якчанд рақам мехоҳам таваҷҷӯҳи шуморо равон созам. дастаи ҳулбук дар 22 бозии Лигаи Якум 42 гол задааст, ки аз ин миён 30 дар ҳисоби Аваз Қамчинов аст. бо истифодаи усулҳои риёзӣ фаҳмидан мумкин аст, ки Аваз каме бештар аз 70% голҳои дастаи худро ба самар расонидааст. муборак бошад ва ба ӯ муваффақиятро воқеан ховонем дар мавсими навбатӣ. ва суоле дорем Аваз, ки чӣ тавр аст вақте ки дастаи худро қариб ки ба танҳоӣ пеш мебарӣ, ба дарвозаи ту 2 гол мезананд, ту худ кӯшиш мекунӣ ки 3 гол занӣ. чун ман ин мавсим пайгири қариб ҳама бозиҳои Лигаи Якум будам ва дар Лигаи Якум фикр мекунам аз ҳама зиёд беҳтарин бозингари дидор ма аз шумо эътироф гардидед. хеле мушкил аст барои он ки як кас дастаро пеш барад. ман тавонистам ки 30 голро ба ҳадаф расонам. ва аллакай сару садоҳо пайдо мешаванд ки Аваз Қамчиновро яке аз дастаҳои номдор ба дастаи худ ҷалб кардааст. то кадом андоза ин гуфтаҳо ҳақиқат доранд? ҳоло ягон ҳақиқат надорад. ҳоло ягон даста тамринои худро чӣ накардааст, баргузор накардааст. аз моҳи январ сар мешавад. ҳоло ман дар дастаи ҳулбуки нояб ҳусей ҳастам ва кӯшиш мекунам ки ба яке аз дастаҳои Лигаи Олӣ равам. мо низ умед дорем ки албатта дар мавсими навбатӣ шумо дар Лигаи Олӣ баромад мекунед ва ҳамон шумораи голҳое ки дар Лигаи Якум задем такроран дар Лигаи Олӣ ба самар мерасед. муборак бошад бо дигар ҷоиза ва мо ба шумо барори комилиро хонем. масири корномаи касбии Авазбек ӯро ба дастаҳои пурқудрате чун хатлон ва дубора ба равшан бурд. ширкат дар ҷоми Конфедератсияи футболи Осиё дар соли 2021 барои ӯ як таҷриба дар бозиҳои байналмилалӣ гардид. бозиҳои байналмилалӣ ба ӯ нишон доданд, ки футболи муосир на танҳо қувва, балки тактика ва суръати фикррониро низ талаб мекунад. аз соли 2018 ба дастаи хатлони бохтар гузаштам, ки ҳоло номаш бахш аст. маро ба ин клуб президенти клуб Исроил Шарипов даъват кард. ӯ бисёр бозиҳои маро дида буд, ба ҳамин хотир бозии ман хеле ба вай писанд буд. баъд даъват кард, рафтем 1 сол шартнома бастем. баъди хотимаи шартномаи ман бо дастаи хатлони бохтар боз ба дастаи равшани Кулоб даъват шудам ва бозӣ кардам. ва соли 2021 дар ҷоми Конфедератсияи футболи Осиё бо дастаи равшан дар Қирғизистон бозӣ кардем. албатта хеле мушкил буд бо дастаи мизбон яъне Дордой бозӣ кардан ва бо дастаи Аҳал. Аҳал он замон беҳтарин даста буд. ягон имтиёз нагирифта дар гурӯҳ ҷои сеюмро гирифтем. баъд аз он баргашта бозиҳоро давом додем ва дар Лигаи Олӣ боз хеле бозиҳои хуб гузаронидем. ҳамон мавсим хеле мавсими бад шуд. дар охир ки қариб буд ки боз аз Лигаи Олӣ ба Лигаи Якум равем ва то даври охирин бозиҳо давом кард ва мо рохатро нигаҳ доштем барои Лигаи Олӣ мондем. баъд аз он боз ба ҳулбук рафтам. як мавсими дигар дар ҳулбук бозӣ карда соли 2023 ба Файсканди нояб ҳусей қарордоди ҳамкорӣ бастам ва як мавсим дар дастаи Файскан бозӣ кардем, ки ҳамон мавсим мо фикр мекунам ки беҳтарин бозиро нишон додем ва даста дар панҷгонаи аввал ҷой гирифт. ҳар як марҳила дар ҳаёти варзишгар имтиҳони навест.
солҳои 2024 ва 2025 дар фаъолияти варзишии Авазбек Қамчинов бо саҳифаҳои ҷолиб дар ноҳияи Ёвон сабз шуданд. гузариши ӯ ба дастаи моҳир нишонаи он буд, ки Авазбек ҳанӯз ҳам дар авҷи маҳорати футболӣ қарор дорад ва омода аст, ки ба тими нав нерӯи тоза бахшаду дастаро барои дар Лигаи Якум қаҳрамон гардидан ангеза бахшад. дар дастаи моҳир Авазбек Қамчинов на танҳо ҳамчун як ҳамлагари хатарнок, балки ҳамчун як бозингари пуртаҷриба ва роҳнамои ҷавонон шинохта шуд. маҳорати ӯ дар истифодаи лаҳзаҳои калидӣ ва қобилияти баланди голзаниаш ба дастаи ноҳияи Ёвон кӯмак кард, ки дар бозиҳои муҳим имтиёзҳо ба даст орад. ногуфта намонад, ки Авазбек Қамчинов дар охири мавсими 2025 дар рӯйхати беҳтарин бозингарон дар байни муддаиён қарор гирифта буд. ба соли 2024 ва 25 шарафи дастаи моҳири ноҳияи Ёвонро ҳифз кардем ва соли 2024 хеле хотироти хуб бо даста доштем, ки мо аввалин маротиба тавонистем, ки сазовори медалҳои биринҷии Лигаи Якум гардем. дар Лигаи Якум хеле дастаҳои хуб бисёр ҳам ва мо тавонистем, ки то даври охирин мубориза барем ва даври охирин хеле мушкил буд. бо дастаи шодмони ҳисор буд, ки дар ноҳияи Ёвон бозӣ кардем ва мухлисонам дастаро хеле хуб дастгирӣ карданд ва мо дар охир тавонистем, ки бо 2 голи задаи Шоҳинбоев бо ҳисоби 2-1 ғалаба карда ва сазовори ҷои сеюм гардем. мавсими 2025 роҳбарияти даста дар назди мо мақсад гузошта буд, ки мо ба Лигаи Олӣ бароем. ба нимаи якум хеле хуб шурӯъ кардем ва хеле бозиҳои хуб доштем ва дар нимаи якум мо тавонистем, ки то чанд даври охири даври якум мо дар ҷои аввал будем ва дар нимаи дуюм намедонам чизе шуд ба даста, ки мо ҳатто ҷои сеюмро гирифта натавонистем ва ҷои чорум гирифтем. бачаҳо хеле хуб меҳнат карданд вале нашуд. мо натавонистем, ки мақсаде, ки роҳбарияти даста дар назди мо гузошта буд, мо натавонистем онро иҷро кунем.
дар ҷаҳони футбол мафҳуме бо номи садоқат вуҷуд дорад ки онро на бо пул ва на бо шӯҳрат иваз кардан мумкин нест. Авазбек Қамчинов пас аз сафарҳои тӯлонӣ ва ҳунарнамоӣ дар дастаҳои гуногуни кишвар дар ниҳояти мавсим боз ба макони аслии худ дастаи Ҳулбук баргашт. ин бозгашт барои мухлисони дастаи Ҳулбук муҷизаи нек шуд, чунки дастаи Ҳулбук дар мавсими қаблӣ дар Лигаи Олӣ ҳунарнамоӣ хуб карда натавонист ва ба Лигаи Якум поин фаромад. ин бозгашт барои худи Авазбек низ бобарор шуд ва бо дастаи ноҳияи восеъ ва сармураббии нави ин тим Муҳаммаҷон Ҳабибуллоев онҳо тавонистанд ба бозии даста як дигаргунии хосса ворид кунанд. ӯ ки бо ин даста қуллаҳои баландро фатҳ карда унвони беҳтарин бозингарро соҳиб шуда буд, акнун бо таҷрибаи боз ҳам бойтар ба ин тими дӯстдоштааш пайваст. Муҳаммаҷон Ҳабибуллоев беҳтарин мураббии Тоҷикистон аст ва ҳамагон ӯро мешиносанд ва дар солҳои пеш бо Ригар Тадас чандин карат қаҳрамони Тоҷикистон шуд ва моро як чиз мегӯяд ки ҳадафе ки мо дорем бояд ба ҳадафамо расем. Ин сол бояд ки рохати Лигаи Олиро гирем. қариб ки аз бозингароне ки соли гузашта буданд 5-6 нафар боқӣ мондааст. боқимондаи даста ҳама иваз шуданд. кӯшиш мекунем ки якдигарфаҳмиамонро ва хеле хуб кунем. беҳтарин голи худро фикр мекунам ки дар дастаи Ҳулбук буд. беҳтарин голам ҳамон мавсими соли 2020 бо дастаи Исфара буд дар Бусе. як голи хеле хубе задам ва ҳамон гол аз ёдам намебарояд ва ҳама мегӯянд ки беҳтарин гол буд. натиҷаи бозӣ мо 3-1 ғалаба карда будем дар он бозӣ ва ман дар ҳамон бозӣ 3 гол ба ҳадаф расонида будам. ин дар фаъолияти футболбозиам бозиҳои беҳтарин зиёд буданду ва фикр мекунам ки беҳтарин бозие ки фаромӯшнашаванда аст ин вақте дар ҳайати дастаи Равшан Клуб бозӣ мекардам. ин бозӣ бар муқобили Старовшан буд ки дар клуб бозӣ кардем ва ман як голи хеле хубе ба ҳадаф расонидам ва билохира мо 3 ё ин ки 4 бозиро мусовӣ карда будем. аммо вай Старовшанро ғалаба кардем. ҳамкофутболии хеле хубе гирифтем. футбол бемухлис фикр мекунам ки футбол нест. мухлисони даста маро хеле хуб пешбоз гирифтанд. ман ҳам кӯшиш мекунам ки барои мухлисон як бозии аввалин барои даста натиҷа оварда ва пас он барои мухлисон хеле бозии хубе анҷом диҳем. ва кӯшиш мекунам ки имсол дар дастаи Ҳулбуки ноҳияи Вусет як бозии хуберо бо ҳамдастагонамон анҷом диҳем ва ҳадафи мо чемпионшавӣ аст ва кӯшиш мекунем ки ҳадафе ки дар назди мо гузоштаанд иҷро кунем. орзу доштам ки бори дигар дар дастаи Ҳулбуки ноҳияи Вусет бозӣ карда ҳамон бозие ки соли 2020 доштам дар даста ҳамон бозиро маърази тамошобинон гузорам ва ба ҳамин мақсаде омадам ба даста ки дастаро ба Лигаи Олӣ бароварда ва соли дигар дар Лигаи Олӣ бо даста монам. аз кӯдакӣ фақат як орзу доштам ки фақат футболбоз шавам ва шудам. ҳоло дар чандин дастаҳои Лигаи Олӣ, Лигаи Якум бозӣ кардам. орзу дорам ки дар тими миллӣ бозӣ кунам ва боварӣ дорам ки ба орзуям мерасам. соли 2026 дар таърихи бошгоҳи Ҳулбук бо хатҳои заррин сабт хоҳад шуд. маҳз дар ҳамин сол даста тавонист дар мусобиқаи бо нуфузи ҷоми Федератсияи футболи Тоҷикистон ҳунарнамои беназир нишон дода то ба марҳилаи финалӣ роҳ ёбад. ин мусобиқа барои Авазбек Қамчинов ва ҳамдастҳояш имтиҳони ҷиддӣ буд. дастаи Ҳулбук дар бозии ниҳоӣ бо нишон додани бозии тактикӣ бар ҳарифи худ дастаи Барқчӣ дар силсилаи зарбаҳои 11 метра пирӯз гардида унвони қаҳрамониро ба даст овард. ин аввалин ҷоизаи калони даста дар солҳои охир буд ки боиси ифтихори тамоми сокинони ноҳияи Восеъ ва мухлисони футболи минтақаи Хатлон гардид. қаҳрамонӣ дар ҷоми Федератсияи футбол дар соли 2026 собит намуд ки Авазбек Қамчинов ба дастаи Ҳулбук на танҳо ҳамчун бозингар, балки ҳамчун рамзи эҳёи дубора баргаштааст. ин пирӯзӣ оғози давраи нав дар фаъолияти ӯ ва таърихи даста мебошад.
роҳи авазбек аз кӯчаҳову майдонҳои оддии шаҳри Кӯлоб то минбари ифтихории ҷоми Федератсияи футболи Тоҷикистон гувоҳи он аст, ки ҳеҷ чиз барои инсони заҳматкаш номумкин нест. Инҷо мо нашри навбатии барномаи чеҳраи нави дар футболро хотима медиҳем. То нашрҳои минбаъда комилу саломат бошед. Хайр.